Лабба. Чеве? А яблоко? Хай, Моша, муджа. О, баландида Моша. Салом алейкум. Созен тенҷин апай Нилуфар ман зан ҳастам. Дилатон дур нарад апай Нилуфар як торти мидови тайёр кунед. Маҳалш. Торти мидови чанд намудаша, ду намудаша тайёр кардаги ҳастам канали Арзандада. Насиб иншоллоҳ бо ҳатман тайёр мекунем. Мафтуна салом. Салом алейкум, салом. Ассалом апаҷон Фарангиз, салом. Салом духтаро, ман зан ҳастам. Нағз, худо ба шукр Фарангиз хон, шумо чӣ хален? Соз саломатиён нағз? Салом, ирӯз ош кардам. Имрӯз меҳмон доштам. Барои ҳамин ош кардем. Салом Нилуфар, чӣ хел шумо? Кӯдакон созан, ман зан ҳастам. Салом, нағз, худо ба шукр хуб ҳастанд. Шумо чӣ хел ҳастен? Ҳама каса ба чӣ кору бор ҳастен? Ин канал да нави эфир сар шуда, эфира сар дод гӯем. Барои ҳамин гуфтам як бор бинам кани чӣ хел мешавад. Ой, апай хозият эфир кардистанд, ман бехабар, ман надидам ки эфир кардистанд ва ё бром мегӯен. Салом Нилуфар, чӣ хел шумо? Нағз, худо ба шукр, шумо чӣ хел? Бачаҳотон чӣ хел? Созанд, манам инҷо Сиёвуш хулиганӣ кардистай. Нагӯе, на эфир кушода шуд. Набро майлаш. Апай хосият кати суҳбат мекардем, эфир шонда баъд инҷа меомадем. Салом алейкум Сози, апай Нилуфар, фарзандтотон Созан, Сафаргул. Нағз, худо ба шукр, мана кӯдакон мехонада камтар рости гап вайфай интернет мурда буд, намедонам барои чӣ, лекин телефон кардам, гуфтанд соз намешад, пагоҳ баъд соз мешад, ки не, худо ба шукр соз шудак. Сиёвуш ихел напартовая. Нилуфар Сиёвуш созан, дадашон омада хурсанд шудан. Ҳа, нағз Сиёвуш мананҷа бинен хулиганёша. Дадаш омадиян хурсанд ҳама каса. Шавартон омадан хеле хурсанд шуд. Чӣ ба вай себа мепартои Сиёвуш? Ҳа, нагӯен. Хурсанд мешаванд пеши кӯдакошон омадагӣ. Хонатон чанд хонага ҳаст? Хона мо се хонага. Апай хосиятам нави эфир кардиста. Надидам, ман ҳозир дуромадам ютуб чарх задам гӯем ютубда. Набуди эфир. Баъд гуфтам хешто эфир кунем. Ваям баробари ман эфир кардистанд чи? Афсус ки эфир ями ютуб ранги ин инстаграм нестай, ду каса эфир кунем зур мешуд. Апаҷон шумо дар куҷо? Мо шаҳри Чкалсда, вилояти Суғда. Салом Нилуфар, ман аз Исфара дуо кунед, мо ҳам тезтарак Тоҷикистон равем. Охир вай кушода шудагие, граница хай кушода шудаги нестаю. Ай вай тараф омадан осон шудаги астае, ку масалан шумо шарт нест ки вай равен, ҳама хел билет мехарену мебиёен, тамом. Нағз ку ихелаш, лекин қимат билето гуфтанд. Ҳар саҳар мехезам, видеои шумо интизор мешам. Бисёр зани тоза ҳастед, ба ман маъқул влогатон. Раҳмати калон. Неки чанд рӯз аст ки одамон хел комментария менависанд ки шумо қадар зани чалфас гуфта хонаҳотон ҷамъ накардаги гуфта комментариҳо менависанд. Имрӯз каме суҳбат кардем. Сиёвуш. Салом алейкум Нилуфар. Табрик язна омадан, лекин язна хела хароб шудян. Ҳама хе гуфтеса, касе биранам хамеон ки ва шумо хароб шудаен. Гуфтам якним сол охир Россия дар худашон танҳо буданд, барои ҳамин хотир шавартон омадан хела хурсанд шудам. Нагӯен. Якум апай хосият кардам, надидям, успеҳ накардям. Агар медидам ки апай хосият эфир дад, ман эфир намекардам, ҳамунҷода суҳбат мекардем. Вақтитон хуш, мардакатон омадан. Бо рафтанд. Сафаргул, салом Сози, апай Нилуфар чи ҳодори? Ман як зан аз шаҳри Москва. Нағз, худо ба шукр, ман ҳами хонада шиштае, мана кӯдако кати Сиёвуша бинад.
болои болишта нашин Сиёвуш чанд сум ба билет харидан? 37 37,000. табрик апаҷон шавҳаратон омадан. Раҳмат. Салом ҷонсозен, хубен? Кӯдакотон сунат чихел шавҳаратон омадан. Нас омадан шавҳарам, худо ба шукр. Як ҳафта шуд, гӯем як ҳафта зиёдтарак шуд омаданшона. Назан кӯдакон, худо ба шукр. салом алейкум. Бо рафтан Россия шавҳаратон опа. Не, Россия не. Россия рафта намешад ку. Гражданин набошад, нагар намешад рафта. Салом, Панҷакент рафтан. Ана Михаил. ба фикрам ҳози ҳама эфири апаи хосият даштагӣ ҳастад. Сиёвуш чӣ тамошо кардистен? Лего тамошо кардистен? чӣ кор мекунам? Панҷакент кору бурӯи худошон кати рафтагӣ ҳастанд. Дар кор буд. Накун. Чиба? Нилуфар. Ха? Медитена. Телевизора. Эй, бие. Исто Нилуфар. Нилуфар. Садбарг салом. ман ҳар рӯз видеоҳои шумо тамошо мекунам. Бисёр зани тозакор ҳастен. Раҳмат. одам ба ҳам хел мекунад. нависен тамошобинони гиромӣ, дар кадом мавзӯъ суҳбат кардан мехоҳед, ё ки эфира ба охир расонем? хира не, манам чорнабели кардам, рангаша ҳам хел кардам. салом алейкум апа. Созен, ман зан ҳастам дар ғарибӣ. Салом, худо ба шукр. Соз, шумо чӣ халин ғарибиҳода? ба чӣ кор бор машғул? Салом алейкум ҳамакаса. Созен, мардуми ғариби тоҷик ва апаҷони Нилуфар ва Нилуфари кучалаша. Ав! Сиёвуш. дарди бедармон. аҷоиб ном. шумо чӣ хел ҳастен? Сиёвуши қобилак шудай тамошо дорад. Илоҳим ҳамин чӣ мегӯянд, мультик тамошо кунак шавад. мультикҳои ҳамин аввалашо тамошо мекунад, вақти шерхониё шунад тамом, баъд дальш уже мешинад кори худаш кати машғул монад. салом алейкум. Хуҷанд келин салом. салом алейкум. Салом келинҷон. Салом Созен. Салом. хеле хушбахт ҳастем. шавҳари мефаҳмидагӣ ҳастед. мо аз ғарибӣ ҳар рӯз шуморо тамошо мекунем. раҳмати калон ки тамошо мекунед шумо ҳар рӯз. раҳмат. салом шумо бобми, бачаҳотон бобми? боб шумо чӣ хелен? маҳлиё. салом апа, муборак. ба роҳи шавҳаратон рӯзӣ кунад. Омин. Ман зан ҳастам. Омин. раҳмати калон. Созен, шавҳаратон кай омаданд? Нас, худо ба шукр.
Як ҳафта зиёд шуд омадан шунам. Дар видеотон як савол навишта надиде ба фикрам. Чӣ савол буд нависен кани? Нафаҳмидам. Салом апаҷони ман, салом. Салом ба ҳама, Зарина салом. Нилуфар шумо саха влогтон маъне надорад, ози қаҳрут мекунанд, рост мегум. Нафаҳмидам чӣ хел маъне надорад, ба маънеш чӣ хел ҳастай? Масалан шумо нависен гӯен ки мана хел видео кунед маъне мекунад, маъне пайдо мекунад. Нависен шумо ман ҳама хел видеоҳо кунам. Ман влоги ҳаррӯза кардистам. Масалан ҳар рӯз влог мекунам. Яъне ҳаёти ранги сериал, барин чӣ хеле ки сериал тамошо мекунен, 50-та 60-та серия дорад. Влогои мо низ ҳамихели ин ҳамин влоги ҳаррӯза, ин худаш ҳамин ки масалан шарт нест ҳар як видео ба маъне бошаду бемаъне бошаду, аммо влоги ҳаррӯза мешавад. Ман бисёр блогерҳои тамошо мекунам ки ҳар рӯз влог мекунанд. Ман ҳар рӯз тамошо мекунам, барои ман чӣ хел интересни ҳастанд, шавқовар ҳастанд ки ҳаваё ҳамон одамо чӣ хел ҳастанд, чӣ хел нестанд гуфта. Не апаҷон кат накунад эфира. Соз чухонаи алло. Шумо зани хубен, бӯи модарӣ мекунед. Раҳмат ба шумо, раҳмати калон ба шумо. Ман видео мепартом чӣ ба комментария ютуб маҳкам мекунад. На, шумо аудиторияша вай кунед, охи барои кӯдакон нестай гӯен. Агар ки видео барои кӯдакон бошад, агар комментарияша полнисти маҳкам мекунанд. Агар ки видео барои масалан кӯдакон нестай кунед, комментарияша автоматически вай мекунанд, я мекушояд. Салом Нилуфар, салом Таманно. Салом Созен, салом Соз, шумо чӣ хел? Салом алейкум, салом Мастура. Видео беҳтарин, раҳмати калон. Созен Нилуфархон нас, худо ба шукр Ганҷина, шумо чӣ хел? Салом Нилуфар Созен, саломатиётон хубай, муборак шавад, шавҳаратон соғ саломат ба пеши фарзандо баргаштанд. Раҳмат, худо ба шукр Соз, шумо чӣ хелен? Ҳама каса гӯем нав. Шавҳаратон чанд солаҳанд? Чанд солада монанд шавҳари ман? Нилуфарҷон Сози нас, худо ба шукр, шумо чӣ хел? Мастура. Беҳтарин ай апаҷон, фақат ба пеш мо бо шумоем апаҷон. Раҳмати калон барои суханҳои хубатон. Ман барои ҳама хел шахсон гӯем ҳаракат мекунам, ҳар рӯз видео кунам, ҳаракат мекунам ки ҳамин вақташда видео монам, ҳаракат мекунам ки ҳамин шаб саат 10-11 шабам бошад, 6та ҳамон видео монтаж кунам, субҳи саҳар монам, то ки тамошобинон тамошо кунанд. Салом апа Созен, кӯдакотон созан? Салом, раҳмат, худо ба шукр Соз. Ман асё уже бинем чӣ хел хулиганӣ кардестанд. Видеои шумо беҳтаринанд. Мастурахон, раҳмати калон. Охи ман блогер нестам, шумо блогерен. Ай шумо ҳар рӯзтон як хел ҳаво гарм, хона тоза кардам, ҳар рӯз як чӣ мепартоӣ. Хафа не, ман хафа намешам. Барои чӣ хафа мешам? Барои ки ман медонам ки видеоҳои ман ҳама хел ҳастанд. Ман ҳар масалан видеои ман як хел нест. Хай ҳама хел одат шудагӣ ҳастай. Ман мегӯям ки масалан субҳи саҳар ман хестам, ҳаво ҳама хел буд, ё ки и хел буд, ман и хел кардам, ё ки вай хел кардам. ҳар рӯзи ман ба фикри ман як хел нестай. Бо ман ҳаракат мекунам ки суҳбат кунам, ягон чизе ки интересни ҳаст камтарак дар назари худи ман сёмка кунам. Лекин шумо чизе ки менависен, ман ҳамон гапи шумо кати вай нестам, розӣ нестам гӯем. Шумо дар куҷоед? Мо шаҳри Чкалскдам. Ха мекунем недила дитсей гуфта бар бира маҳкам. Ай компютер дромада ва полни версияи ютуб кати кунен бад мешавад. Нилуфа асёвур полни версия кати вақте медроед ҳамҷуда менависад ки масалан ани кӯдакон не, баъд ё ки ҳамон творчески студия вақте ки медроен ҳамҷа бурдамон баъд мепартем вай ҳастай чӣ мегӯям, вақте ки ҷои номи ҳамон видеоя мемонед, бо ин тарафашта бо як чизи дига ҳастай чӣ настройка нависондагӣ ҳаст. ҳам настройкашта медроен, мекушоен ки масалан комментария включит кунен гуфта ҳамҷа медроен ҳастай.
ноутбук дар вақте ки дуроин ҳастам, барое ки ман бисёртар пулни версияи ютуб кати вай мекунам, кор мекунам, ноутбук да осонтарай, фаҳмотарай. Агар дуроин ҳам хеле маълумай. Уқа телефон кати намекунам. Ба шавҳаратон ва худатон ҳамдардӣ баён мекунам. Раҳмат, раҳмати калон ба шумо. Соз, раҳмат, саломат бошед. Салом Нилуфар, шумо назми хуҷандҳо чӣ гап? Нилуфар хуҷанд оромӣ тинҷӣ. Имрӯз ҳавоам хеле хушрӯ буд. Берун хуҷанд Нилуфар хулиганӣ накунен. Ҳозир Сиёвуш овозаш мебурад. Нилуфар таваллудтон чанд апа? Айман 93. Салом сози хуби наз, худо бошкар. Шумо соз хуб? Нилуфар ман ана диди ман гуфтам овозаш мебурад. Болишта гирифта ҷош дама. ман субҳ хезам видеоҳои шумоя сабчани биёяд бениҳоят хусанд мешавам. фақат ба пеш апаҷон раҳмати калон ки ғалтон дагами апа тез ва яблокаша гирифта ва яблока гирифта биёр. Кани бутулкаш кани ҳозир биё ман шикастатиам ша. барои модар ҳамин тарбияи фарзанд басай бо видеои мекунанд. раҳмат ба шумо. раҳмати калон ба шумо ки тамошо мекунед. раҳмати калон ки дастгирӣ мекунед. хунук шудагия Сиёвуш тамте камтар. Сиёвуш салом Нилуфар созен наз, худо ба шукр. Шумо созен хубен? Биё аккуратно ауста бас салом апа созен бачаҳотон наз. ман ҳамаи видеоҳотонро тамошо мекунам ба пеш. Зарина раҳмати калон ки тамошо мекунен. раҳмат манам тамошо мекунам ҳар рӯз интереснее маҳқулай. раҳмати калон хай мон охи хират ҳамаша охай моша ҳози хират ҳози мерезад. Нилуфар шумо духтари калон охай ин ҳози хират тамом намекунанд. ҳози Сиёвуш камтарша мехирад тамом. салом раҳмат ба шумо созен. салому алайкум ба ҳама. пас саҳар хеста аввал видеои шумои тамошо мекунам. ҳамин хел давом додан ки раҳмати калон омон ҳамин чун шахрад и худои ман не хрен бутулкаи Сиёвуша хе биёр. бутулкаша те ба стакана шумо гирен. апаса инқадар мепурсин болай напурсин моненам. шавҳари ман нав омадагӣ ҳастанд, нав видеоҳода пайдо шудаистанд, барои ҳамин мепурсанд. духтаро ба канали хуҷанд келин меҳмон шавен тамошобинони гиромӣ. салом Нилуфар салом. шумо зани хушбахт ҳастед. ҳама вақт хушбахт бошед. раҳмати калон шумо низам хеле хушбахт бошед. сарти Сиёвушона бутулката гирака қап Нилуфарҷон сози Нилуфар цвети ручная работа наз, худо ба шукр. шумо чӣ хел? Нилуфар беҳтарин видео мекунӣ. имрӯз выходной тамошо кардан шуд. раҳмати калон ки тамошо мекунен. раҳмат тамано качестве видео хира Сабрина ма чорнабели кардагиам ваяша рангаша. барои ҳамин Нилуфар гапи мардума гӯш накун. влоготона мудпартоед ки мо дар ғарибӣ тамошо мекунем. раҳмати калон ман чӣ хеле ки гуфтам ман худамам хеле диламда буд ки влоги ҳаррӯза кунам ва ҳам хел кардестем ка гӯем ҳаракат кардестем ки ҳар рӯз влог кунем. Нилуфар чӣ ба ин қадар ман канали шумоя дастгирӣ мекунам. шумо як бор канали ман намедароем. цвети ручная работа ман канали шумо да ба фикрам обуна ҳастам. бо ҳатман медурам видеоатона мебинам канем. раҳмат ки дастгирӣ мекунен. салому алайкум
ки шумо нашинохтам апашка. Ман Нилуфар видеоҳома дар омада тамошо кунед, шинос мешен. Ҳолиҳо ба вақттар соз шавен. Апа як ин таҷриба меояд танбал куҷо шуда бошад? Чӣ ба танбал? ҳозир гуфтанд ки апаи хосиятам эфир кардистан. Мо баробар эфир кардаем апаи хосияткатӣ. Ман нафаҳмидам. Ман ҳозир ютуб дар омадам топ хӯрдам. Ман агар ки медидам ки апаи хосият эфир кардистан, ман эфир намекардам. Дуо кунед то ман ҳам ранги сиёвуш писарчадор шавам. Илоҳим соҳиби писарча шавен шумоям. Оилаи тоҷик дар Москва. Ассалому алайкум дӯстон, ҳамакаса созен. Манам вай ассалом созен, апа муборак шава, шавҳаратон омаданд. Фарзона, раҳмати калон. Шумо чӣ хел? Вай наход ман шумо ҷавоб додагӣ набошам. Цветы ручная работа. Ман ба фикрам обуна ҳастам канали шумо. Вай арзанда. Ба ҳар як одами худпараст хуш накунед. Хела видеоҳои хуб давом додан гиред барои мо ғарибон. Раҳмат, Сарвиноз. Ҳатман давом медем. Ӯ канали пешинам буд, маҳкам шуда. Ха инашда обуна мешам ҳатман. Салом алейкум апаҷон, ман зан ҳастам. Ман видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Ман дар ғарибӣ ҳастам апаҷон. Раҳмат ки тамошо мекунед видеоҳои моям. Таҷриба ба кадом канал ба эфир кардост? Намедонам рости гап кадом канал да эфир кардиста. Ман фикр кардам ки канали худшон да эфир кардистанд. Рости гап ман намедонам кадом канало да эфир кардистанд. Ман фикр кардам ки апаи хосият бас кардаги ҳастанд, намихол эфир кардана. Хаёмҷон созен инҷа ҳама чизат хубу, некем бисёр манманӣ мекунӣ, ба лаҳҷаи худут гап зан, бисёр хуб меша. Намедонам чӣ хел манманӣ кардӣ. Ман ба лаҳҷаи худам гап задистам. Ман ба фикри ман бисёртар хел озодона гап мезанам. Не ки бо ман як хел блогерое мебинам ки чӣ хел гап мезананд. Аҷоибот. Ман фақат дер мекунам ай эфир Фарзона. Не, ним соат шуда эфир кардистем. 12 лайк монитор 97 нафар. Раҳмат барои лайк. 104 нафар шудаем ҳама каса. Ман нам аҳамият додам, комментария хонда шудам. Таҷриба мен нестку эфирашон. Намедонам, ман хел гуфтанд ки эфир кардистанд. Вақте ки ман нав эфир кардам, гуфтанд ки эфир кардистанд. Ман фикр кардам ки канали худшон да ба эфир кардистанд. Хушрӯ гап мезанӣ Нилуфарҷон. Раҳмати калон. Раҳмат. Салом. Духтаро 104 лекин лайк 15 админка шумо номи каналатон чи? Номи канали ман Милана. Дар канали Таҷмама шоу дуюм дар канали Таҷмама шоу эфир кардистанд мана. Зарина лайф. Салом созен. Салом соз, худо ба шукр. Не Фарзона бас кардан, худо ба шукр. Чанд қашдки, як ҳафта камтар гӯем шудеста ки накиштестанд, худо ба шукр. Не ки гуфтанд ки дигар намекишем, илоҳим накишанд. Хай мекиштанд, кам мекиштанд гӯем. Масалан 4 соат 5 соат мекиштанд. Тоқат карда мешуд. Асос он ки шаб намекиштанд, барои ки шаб хунук мешуд агар ки светое мекиштанд. Чӣ хеле кунам канали Таҷмама равам? Чӣ хел канали Таҷмама равем? Нафаҳмидам. Апаҷон админ каналҳои морам хабар гирен. Оилаи тоҷик дар Москва. Ҳатман майш бозӣ кунен. Дар Инстаграм силкаҳои каналтон нависен, гӯен ки рероӣ кунен, силкаҳоя гӯен ки обуна шавен. Ман ҳамада обуна мешавам. Касе Инстаграмда нависад, ман мегӯям силкатона роӣ кунен. Ҳатман медурам обуна мешавам. Видеоҳошон да комментария менависам. Салом Нилуфар, салом. Номи канали ман Нилуфар лайф.
дуюм каналамо Арзанда номаш. Салом апай Нилуфар, салом. Салом Нилуфар, чӣ хеле бачаҳо созанд? Занҳо фарқаш чӣ хел гап мезананд? Ман ҳайрон шудам ба ҳам садоқат. Нас худо ба шукр, шумо чӣ хел ҳастен? Чӣ ба дигар хони очат намерен или очатон дер мебиён пеши шумо? Хайр, чӣ хел гӯям, ҳозир шавҳарам омадагӣ ҳастан, барои ман ҳар рӯз наметонам рафта. Умуман гӯям дер мерам ва ҳам очам омада наметонанд, барои он ки очаи ман кӯдак нигоҳ мекунанд, нянка ҳастанд, хонашонда кӯдаки майда ҳастанд. Барои ҳамин хотир фақат хона шондан. Рӯзҳои шанбе, якшанбе танҳо рӯзи выходной аст ки корбори хонаи худашон кати машғул мешаванд, намебиёнд. Барои ҳамин духтаро таҷмама кадом канал ба эфир кардааст ки медонанд? Таҷмама шоу эфир кардаестам. Апаҷон админка Инстаграм надорам. Оилаи тоҷик дар Москва. Майлаш мекоба медром обуна мешам, менависам ҳатман. Худои мастакана мешиканем. Биёрша инҷа ман датем. Нилуфар хон мегуфтен шавҳартон чанд пул билет гирифтан? 37,000 да. Таҷмама шов ҳамин хел нависен мебарояд. Ман инстаграмама намедонам. Инстаграмата намедонам. Арзанда, инстаграм низ арзанда. Ман инстаграм надорам, значит намебид. Инстаграм, ютуб, инстаграм кушоин охи барои чи инстаграм намеша? Инстаграмам наз, инстаграмдам сторис мекунен, интереснее. Ассалому алейкум, салом. Диляфрӯз салом, ман блогер мешам, клипкем. Салом. Хеле одам овозаша баланд мекунанд. Ман намедонам чӣ клиш додан дар кор. Канали Арзанда тон зураем. Так, Нилуфар, канали Арзанда низ ба ман маъқул аст. Чандта видеоҳо ҳаст, вале то ҳол ман монтаж накардам, шуно барое ки аз бозе ки шавҳарам омадагӣ ҳастанд, ин кор вай кор кати машғул, барои ҳамин хотир. Апа ҳозирам пухту паз мекунен ё не? Ҳозир хела ай Нилуфар хела дер пухтупаз мекунем. Рости гап намедонам, тобистон буд, кай буд, ман пухтупаз кардаги будам охирон бор. Ва ҳозир акун насиб иншоаллоҳ шавҳарам омадагӣ ҳастанд, мехоҳам ки пухтупазоя низ видео кунам, сёмка кунам. Па Нилуфар, шумо як духтар дар оила? Бале, ман якта духтар дар оила. Фарзона ай Москва рафт. Духтаро иҷодатика пай. Бале, Фаридун ва Нилуфар зеби Арзанда ҳастед. Як блог кунид Арзанда каналатон ба. Майлиш, ҳатман. Ака шавҳарам омадагӣ ҳастанд, ҳозир рости гап вақте ки нав омадан, меҳмоно корбори худашон кати камтар. Нилуфар оҳо хай гуки сиёш инҷа шина, онҷа шинам гу. Фаҳмонша, спокойно фаҳмонша. Сиёш шумо инҷа шине. Ана мехе шин. Ана кози апаш мячикша мепартод. Иншоаллоҳ насиб аку ҳатман дукаса бо чӣ хеле ки расида дукаса видео мекардем, пухтупаз мекардем, суҳбат мекардем, ҳатман насиб иншоаллоҳ бо ҳаракат мекунем, оста хеле видеоҳо низ пайдо мешад. Оста занша. Эвои мана. Охир шавҳарам намонданд, чӣ хел мекушад? Охир намедонам, Инстаграм ягон чизи ваи надорад. Фақат тамошо мекунед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Созиан хубен инҷа чӣ гапай? Нас худо ба шукр. Херам мячика биёд бозӣ кати апаш да парто бо. Ҳеч ка намедона раҳо кай шуда мешавад. Ман Тоҷикистон рав шудам, маҳкам шуд раҳои кардани ман. Фарзона охи ай Россия омадан мешад ку? Ай Тоҷикистон намешад, не ки ай Россия омадан осон, хела осон шудаги аст. Диляфрӯз кадукати пирог паз. Майли наси пирог мепазем. Кадукати.
Апай Нилуфар ҳама паридан таҷмама, ҳама пеши апай Хосият рафтанд. Манам низ агар ки мефаҳмидам ҳамҷода мешидам эфири апай Хосият да. Хай ҳозир камтар суҳбат мекунем, бо мерем пеши апай Хосият. Як савол, шумо дига кор надоред? Не, ҳозираш да бекор ҳастам, барои ҳамин эфир карда шистям. Ани манам кушодашудагӣ будаса бехабарман. Ясмин ка айман уже як 3-4 рӯз шуд ки кушода шудак. Ман вақт надоштам ки эфир кунам. Чанд вақт буд ки мегуфтам ки ягон вақт шавад эфир кунам мегуфта, лекин ҳамин рӯз камтар бекор шудам. Шиштамам хеле эфир карда, суҳбат карда. На, худо ба шукр, шумо чӣ хел Фарангизхон? Видеоатонро тамошо кардам, чӣ хел хони нав рафтен, хел интересни, аҷоиб. Шумо куҷои Тоҷикистондаен ё Москвада? Не, осямо вайда. چیش میگم تاجیکستان در شهر چکالستا. کجا زندگی میکنین؟ تاجیکستان که رفتم خونت میرم. مایش بیاین خوجان بیاین چکالسک بیاین. اپا جان نیلوفر نشون ته. من نیلوفر دویده رفته ایسا اومده است ایکو. بازی کردیسته یک جدا نمیستد. خدا جان ساز باشین همه وقت. آمین آمین. رحمت کلان شما نیز صحت سلامت باشین نیلوفر. بهترین میشه و اگر باز سر کنین پختوپز رو مثل ما غریبا میبینیم. حتما انشالله نصیب پختوپز نیز میشه و من حرکت میکنم. سلام نیلوفر خان، چخیل شما؟ من زن هستم، هر روز ویدیوهای شما انتظار میشم. رحمت منه. شوهرم میگه که رها شده شوند که رفتی با اومده. فرزانه میبینین اینجا تمام دیگه نمیتونین رفتن. نه اگر گراجدانی نباشین اگر نمیتونین رفتن. یا که مثلا شوهرتون گراجدان якчи мебиёрад ча? Якчи. Не, Малика, панҷакин рафтам. Салом, кулинария. Дилафрӯз, раҳмат барои видеоҳо. Шумо беҳтарин зан ва модар ҳастен. Раҳмат шумо да ки тамошо мекунед. Раҳмат ки дастгирӣ мекунед, суханҳои хуб менависед. Раҳмати калон барои шумо. Кадукати чӣ хел меша? Пирог мешад ку пирог кадукати бисёр мекунанд. Умуман ҳамин пироги бисквит низ кадукати мекунанд, айтёрка мегузаронанд, омехта мекунанд ё ки блендер кати майда мекунанд, маъмул хамираш кати омехта карда мекунанд. Ба маза мешад. Раҳмат нагӯен, Парида гаштиам ҳозир мебе установка кардастим. Чӣ хел нағз аҷоибота. моям насиба ки шавҳарам омадан оҳиста оҳиста ҳамаша якта мехариму хонаи пур мекунем гӯем. Апа хонаи шумо чанд хонага? Мо 3 хонага ҳастем. Салом алейкум абаҷон, созен хубен? Салом алейкум. Наз худо ба шукр, шумо чӣ хел созен? Салом ба ҳама. Модари тоҷик салом. Шавҳарам гражданство, бачам худам вид дорам. Эхе бошад метонен биёен бо гашта равен бе проблема. Агар ки масалан вай оҷангш накунед Нилуфар. ҳама хел гуфтанд ки агар ки масалан ягон хонаводатон гражданство бошад, гражданини Россия бошад, фамилияи шумо фамилия ҳаваё катиб бошад, масалан як хел бошад, шумо метонед бо гашта обратно равед. Не, Москва нарафтян. ма хай чӣ мехоҳем? рафтем хай вай хона равем кани. Черепахае бинем кани чӣ кокадай? Рафтем. Пеш роем. Чӣ бидай инҷода? Черепахае бечорая. Исте.
Mana черепаха. Бо нарасен черепаха. Даст кати нарас Сиёвуш. Тамошо ку тамом нарасен даст кати. мо духонага харидем. духонагашам харидем. Намитонам яхало яхонага ҳатто мехарад. Россияда хай қиндай харидан барои ҳамин духонагашам ҷон. Салом алейкум. Мальш савол те Нилуфар хон дастгирӣ кунен. Тамошобинони гиромӣ марҳамат ба канали модари тоҷик. Мана як бор даромада бинен кани видеошона. Можно личный вопрос? Можно. Задавайте вопрос. Салом апай Нилуфар созен хубен. Нас худо башкур шумо чӣ хелен нарас дасткати нарасен. Откуда, если не секрет? Ай Тоҷикистон Душанбе арзанда пироги катуги ва чагалдаки тезака фаромӯш накни бо майлш ҳатман мекунем насиб иншолло. Монша вай бечорая. Монша бо дастошо накана нагирад Сиёвуш. Апа шумо беҳтарин модарен. Раҳмати калон раҳмат. У Сиёвуш наметарса ба дасташ мехапа. Чӣ метарса? Манам ҳамаи гуфтидам ки нараса бо дастҳои ҳамун черепахаи канда напартоя. Моненша бечорая. Салом. Ваҳ оша. Раҳмати калон. Ин кӯдако аср бисёр нотарса ҳастанд нагӯед. Ама бечораи черепахаи ҳар накунша эхе. Барои чӣ мезаниша вай бечорая? Назан эхе. Вай гирия мекунад метарсад вай. Бечора хобдаг омаден заден бедораш кардем талхкафаш кардем. Салом апа. Чӣ хел шумо? Шавҳартон омадан хурсанд шуда шиштед барои очашон зиқ шудан. Ҳа нагӯен. Ай омадагишон ай чанд борай меранд пеши очашон мебиён ҳатман зиқ мешавад. Монша Сиёвуш. Мон дарони инда. Худои ман. Нараз нагиренша ай хоначаш набуроренша. Сиёвуш хашини нашуда ина бинен охи ҳамун бечори черепахаи намемона. Салом шумо насен нас худо башкур шумо чӣ хел? Баҷон вай чист? Ин сангпушт черепаха. Не, ҳамсоя ки тен надорем. Як ҳамсояи очамшон падарка кардан Нилуфарда. Салом апаҷон созен ширинакаи хулош созан худо башкур. Сиёвуш. Вай бинед чӣ кӯкадес. Зер накунша эхе. Иқа овози Нилуфар баланд шудаю. Не шавҳарам рафтанд. Накун Нилуфар. Сиёвуш бо ба ҳамун санг назани ша. Мон ина эхе анам эхе. Нарас ша. Нарас. Анам эхе монша нарас. Нарас ша Сиёвуш. Нарас. Созен хубен Нилуфар нас худо башкур. О, як теша бозӣ кунад. Черепах хона. Ой, монша Сиёвуш. Не, умуман бовар кунед вообще ягон хел бу намекунад. Нак мепартша Сиёвуш. Монша ма баландия гирим монамша ва бечора пушаймон шуда ҳам болои фуромадагиш. Сиёвуш монша. Ана молодец. Баландида монамша ҷошда. Вообще бу намекунад. Манам фикр кардам, ман гуфтам ҳоли чиқа бу кунад, чиқа вай кунад ки не, вообще ягон вай намекунад. Апада дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунем? Мо шаҳри Чкалсда зиндагӣ мекунем. Салом шумо ай куҷои хуҷанд? Мо Чкалсдаем. Ҳамиқа ҳамин духтарчатон наз мебинам ки аҷоиб духтарам. Нилуфар чанд сола? Нилуфар насиб иншоалло февралда 5 сола мешад. Чанд рӯза рафтан шумо нарафтен? Бисёр намесанд. Як рӯз ду рӯз месанд тамом. Корошона буд мекунанд мебиён насиб иншоалло. Монша Сиёвуш.
монша зами нак мон ҳозир худаш мемона ҳозир дастоша мекана мон худаш ҳозир мемона моншагу мемонаша Мон. самбага Немемонад. нагӯед раҳи грес гуфтеста бечора Немемонад. ҳозир мемонад шавад тамошош кардаста монша сиёвушак инҷада мон дар инҷада монша Диди ман комнаташ ҳозир кунда. ҳамуқар Мон фарзона шаке. нагӯед ҳозир точно нак чашмашда монша сиёвуш вая Мон. ман имрӯз тамошо кардам то нам дар берун сиёвуша курткаи Монтес. розавӣ пӯшондем барои чӣ вай куртка розавӣ неста вай гулошам хало розавӣ худаш коричневия инҷа манда те мон сиёвуша вая сиёвуш манаман сиёвуш сиёв инҷада монша ин кукла нестай вай чизи зиндаҳай шавҳартон боз мебиёяд шумо кати шумоя мебиёяд мирастед не вообще умуман ҳоли фикри россия рафтан надорем машалло раҳмат хуштомадатон бемор буданд бале хуштомадам касали вазбин буданд нилуфар зани тоза агар мекард хона бандам бале вообще хонада намемондам сараш медодум салом нилуфар садик нарафтеста не нилуфар садик нарафтеста вая чӣ мегӯянд шавҳарам дилашон сӯхтеста ами сангпушта мегӯянд ки сартен ман гуфтам ки охи ай монша инҷа берун ҳаво хунукай сараш тем ях мекуна ақлан баҳор шавад монша сиёвуш мон ой худои ман вай худои ҷошда монамша мана иноя гирем бозӣ кунам шин гир бозӣ кунам умри дароз тият ҳардуш бо видеои хубтар бирорен раҳмати калон раҳмат барои суханҳои хуб ҷунутона нигоҳ мекунанд или ягон кӯдаки бегона келинтон аса не ҳамсоя кӯдаки ҳамсоя нигоҳ мекунанд очам нилуфар беҳтарин раҳмат машалло ай худои ман салом ҳамон самақа кадом рӯз гапзаниро ёд мегирад ҳама хеле апаҷон алло нигаҳбонатон кати фарзандатон ман камтар кор дорам успед мекунам медаром боз апаҷон красавица раҳмати калон маҷба ҳазур короту накунем бо ҳатман бо ягон рӯзи дига ҳам хеле эфир мекунем суҳбат мекунем чанд сум мегиранд очатон ҳар рӯзаш 15 сомон хонаи очатон ба келин ҳаст не келин хонаи очашон рафтагӣ ҳастанд не шавҳарам нестанд шавҳарам рафтанд апаҷон бачаи ман тамошо кардеста ман давте сиёвуш анча нилуфар шита бозӣ кардестаям ба манешта ҳанам 134 кас шудаем тамошобинони гиромӣ биёед акнун ҳамин кати эфира ба охир расонем барое ки 1 соат шуд шита суҳбат кардестем шумо чанд сола ман таваллудам 93 ҳамин кати тамом кунем бо соат чанд шуда бошад соат уже 6 шудагӣ ҳастай боз кӯдакода ягон хӯрок гарм кардатиям бо видеоҳоям монтаж кунам ҳамаша монам исол дар тоҷикистон соли навӣ намешавад чӣ рӯз видеото натамошо кардам ягон чӣ соз намедонам рости гап ман соли навӣ вай моям гӯям соли навӣ уқа намекунем ҳамин як мумкин ки як рӯзи соли нав дастархон карда ҳама каса шинем ин як баҳона мешад ту соли навӣ гуфта як баҳона мекунему ҳама каса хонада гӯям мешинем мехӯрем суҳбат мекунем тамом хеле гӯӣ ки масалан ёлка кунему хеле ба фикри ман ҳозир ҳеч кас хел намекунад ба фикрам дар оилатон чанд фарзанд 2 фарзанд ҳастем ман ва якта акко дорам ёш метавонӣ раҳмат салом апа шумо чӣ хел назми ман аз ворух ҳастам лекин ҳозир дар
мусофирӣ ҳастам. Ай, мусофирӣ қин. Худо ба шукр, мо ҳам ман, ҳам шавҳарам акнун Тоҷикистонда ҳастем. Бовар кунед, то ҳол боварим намебиёяд, ки ҳам ман ва ҳам шавҳарам мо Тоҷикистонда гаштестем, хонаи худмонда гаштестем. Худо ба шукр. Келинтон чува хонаи очатон ба намебиён. Намедонам. Келинои ҳозира шавҳарашон Россия рафтагӣ, барои ҳамин намехоҳанд хонаи хуштоманда истанд. Хай апаҷон, майлиш набоша тамошобинони гиромӣ. Хайр Нилуфар, хай дар паноҳи худо бошед. Шумо низ дар паноҳи худо бошед. Ман ҳам аз борух аз шумо. Насиб иншолло ҳатман боб медорем. Тилафрӯз 10 ман зодрӯз дорам. Ягон чипас табрик мокун, ғариба даем хурсанд мешавам. Ҳатман дил даҳумда ҳатман табрик мекунам. Лайк монед. Раҳмат барои лайк. Майлиш тамошобинони гиромӣ. Хайр. То видеоҳои ояндаи пагоҳ ҳатман боб мехӯрем. Хай тамошобинони гиромӣ. Сиёвуша бинанд бетоқати кадиса. Хай хай гу Сиёвуш. Хай. Майлиш хай гу. Майли гу. Майлиш хай.